салому алейкум бардорони азиз. Модари тоҷик агар ба мо муроҷиат накунад, пас ба ки муроҷиат кунад? Ба дигар миллат муроҷиат кунад. Даъво мекунем ки барои чӣ ба дигарон муроҷиат кард. Имрӯз ин модар фарзандаш аз чорум ошёна ғалтида дар беморхонаи семкулучӣ аст. Дар шаҳри Екатеринбург қабрғаш, чор қабрғаш шикастагӣ, по шикастагӣ. Имрӯз модар ба кӯмаки мо ва шумо муҳтоҷ дорад. از همه شما احترام خواهش میکنیم که حالی گام کمی میزنه هم این باشه. تلفن میبرد حالی گام میزنه این دینه در روز باز می‌دادن که قطعیش در تلگرام برات شد جنگیش رسیدن. نمیشه شکو در دوره روی کارخورت دنیا کرد که تو حیوان خونه دیو چه میکنه. گفتم خود بیزار بودی نازار شدی. номерҳое ки дар болои экран мондем барои тамоми маълумоте ки шумо мехоҳед дар бораи ин кӯдак бигиред, дар кадом балинса аст, дар кадом палата аст ва аз куҷо аст ва чӣ хел шудааст, ҳар он чизе ки шумо мехоҳед марҳамат ба номерҳое ки дар болои экран гузоштем. Ҳамин номерҳода занг занед. Ҳамин модаро як дугонаи наздикаш имрӯз ба мо муроҷиат кард ва номери худро мондааст ки нафаре ки мехоҳанд маълумот гиранд, марҳамат ба ҳамин номерҳо занг занед. Худо нигаҳбонтон бошад.